ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам хуб ҳастем. Ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ба президенти халқии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ба президенти Федератсияи Россия Владимир Путин барои пуштибонӣ аз ҷумҳурии исломии Эрон барои муносибати эҳтиромонашон ба истиқлолият ва давлатии он, ба эътирофи Эрон ба унвони як давлати мустақил ба бонуфуз дар арсаи байналмилалӣ изҳори сипоси самимӣ мекунам. Изроил ва Америка ин лидери давлати исломии Эронро падар, модар, зан, писар, домод, тағо ва ҷиянашонро куштанд. Куҷост международное право? Муҳтарам президенти халқии ҷумҳурии Тоҷикистон ва президенти Российской Федератсия, ман фахр мекунам ки тарафдори шумо бори политико ҳастам. Муҳтарам президенти халқии ҷумҳурии Тоҷикистон, то вақте ки ҳастам зидди душмани миллати давлати худ муборизаи хуб хоҳам бурд. Як ҷон ташаккур президенти халқии ҷумҳурии Тоҷикистон.